сафари мо ба самти деҳаи Шаҳтут идома дорад. мо аз Назарӣ ба воситаи як мошини бародарамон Комилҷон то Шаҳтут расидем. роҳи деҳаи Шаҳтут ҳамин хел аз қисми бештараш аз дарьё мегузарад. мардум вақте сел омад сангҳоро тоза мекунанд ва роҳро барои мошин тахту ҳамвор месозанд ва ин хел мошини мо он тарафтар истодааст, азбаски роҳ банд будаасту дар роҳ як мошин вайрон шудааст, таъмирталаб шудааст. мо аз инҷо гузашта натавонистем ва мошинро он тарафтар монда худ пиёда ба хонаи барот миргани Шаҳтутӣ меравем. ассалому алайкум. акон ҳазрат саломатион маст инҷаст. чӣ шуд мошина? Мошин отказ карда пир шудааст. Дигар тинч. худоро шукр. роҳҳо вазнин. Сарбози мечақим зайдин нишода чикни. Аге мошина инҷи мебурад. мо ҳоло ба хонаи барот мерган хоҳем рафт. оби дарё ҳам хеле кам мебинед, як оби ҷӯйборро мемонад ва албатта фасли баҳорон об хеле зиёд мешавад. ана ин намуди умумии манзараҳои умумии кӯҳистони Шаҳтут аст. ана ҳамин дара рафторафт бо номи Шаҳтут ёд мешавад. мегӯянд онҷо як Шаҳтути хеле қадима ҳам ҳаст ва мазор ҳам онҷо вуҷуд дорад. олимҷон, рӯзивои ғанизода, шавкатҷон пешупеш мераванд ва ман аз қафо. монед боғҳои ғарқи мева, дарахтони себро мебинем ки ҳоло меваашро начидаанд ва меваҳои хеле зиёде доранд.